ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарем. Боше ҳама вақт сарбаланди Хонаобод аэропорти Жуковский да қарор дорем. Хостем ки ай нархи наво мисол бародарҳо билета чандӣ хардагиянд ва проверка чихелай. Мақсад шумо да маълумот расонем ки имрӯз ай аэропорти Жуковский бигем дирес душанбе якта соати 12:05 якта 2:15 парвозиш ва барои билет номерома дар кунҷи видео мемонум, метавонед ки занг бизанед. Прямои да успед накардем, ватсап да нависем, иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем ва як корра мепурсем. Салому алайкум бародар. Салому алайкум. Хуби тенҷа акаҷон. Раҳмат ака, тинч хуб. Провожаткунӣ омадагӣ? Билета чанқа харида будан ака? Билета 6500 аз шумо гирифта будем ака. Чанқа пеш акаҷон? Як где-то 3-4 рӯз шида. 3-4 рӯз шида акаҷон. Пеш гирифта будем. Я ҳафта нашида ака. Гузашт бе ташвиш. 100% ака, ҳазор раҳмат, ҳама қоидави. Одамое ки тамошо мекунанд, мисол бовар кунанд билет гирида акаҷон. 100% бачаҳо бовар кунед. Салому алайкум бачаҳои ғариб. Боше акаҷон. ва мардуми муҳоҷир, мардуме ки кор мекунад, чӣ гуфтанед ака? гуфтанем ки бачакҳои ғариб ки ҷойде ки кор мекунед, ҳама вақт сарбаланд бошен, хонаобод бошен, худо нигаҳботон боша. Акай Абдуллоро дастгирӣ кунед, лайк, комментария, беҳад инсони хуб. Худам насиб боша, октябр, ноябр дуния дорем, иншаллоҳ билет ма ихтом мегирем ака. беҳтарин инсон боша акаҷон. ва як корра япурсем. Салому алайкум. Салому алайкум ва алайкум барсалом. Нағзе созен тинҷи хубе? Нешава акаҷон, мардуми ғарибам иншаллоҳ ки хубай. Проверка чӣ буд ака? Документ пурсидам? Проверка не напурсидам. Ягон милиса, ягон чӣ ҳаст? Не, ягон милиса нест, ягон чӣ нест, ягон пурсиш нест. Муна билета гирифтем, бачаҳоро муна гасил кардем, соқсомак гузаштем 100%. Мардуми муҳоҷир да чӣ меги акаҷон? бачаҳои муҳоҷир ки ҷое бошен, сарбаланду ҳамаша вақт сарбаланду чӣ бошен, хирсан бошен, вақтшон хуш боша. вақтшон хуш боша. мана ҳами акай Абдулло билет гирифтем, мана ҳами боваринок ҳам мардака, мана ҳама бачаҳо 100% гузашта рафтем. Зинда боша акаҷон. бо пеши фонарик давом истодем, хушрӯ омадестем. иншоаллоҳ 100% акаҷон. бо якара мепурсем. Салому алайкум бародар. ва алайкум ассалом. тамошо мекарди ака? Кам тамошо мекардем. Кам тамошо мекарди? Лайк мемонди ака? ман постоянно лайк мемонам бачаҳо. одамое ки тамошо мекунанд ҳамун подписатсара бижихан. лайка биҷиқи акай Абдулло дилпурия ва пеш акай Абдуллоро дастгирӣ кунед. зинда боша. ҳаматон миннатдорам. гуфти ҳамун гапо ки ҳамин дастгирии ҳамаи шумову ҳамун нафарҳое ки тамошо мекунанд, билет мегирем бо ина. иншаллоҳ боше. ҳаматон ай ҳамат миннатдорам. гап нест. боше.